من نمیخوام که مثال مرا 40,000-50,000 سوم تیان ما برم اونجا تو پارنگی شما برون فریستایل کنم. چند سوم در باتنی برو؟ 3.5-4 میلیون داد. Даже ما این öğretici roman Musır'ın Baçok gufta buldum. Yine ozi o misal olmadığından ders studiyam ona Musır'ın Baçok modardırmış. Ne fakir gufta çira mı falan avayo? Yok ama ese mahkum. Ya idas medya ham modam stradat kada ise vay farnat oravali kay dazlay. Kumir dara ki teciki ki? Baron. Nazdiktar biyo kabutar isiyo maro girom ro ve agon isiyo Nazdiktar biyo kabutar isiyo maro girom ro Audio Jungle Assalomu alaykum tomoshabinoni giromi. Imroz mo da studiyai El Sound'im va chihel gufta budim. Ma tasmim giriftim ki har ya repere ki g'ayri rep bo yagon faoliyati digar dora. Amra mere nishon metem va imroz dar mehmoni mo du sohibkori muvaffaq dar jodai rep. Yani Landmaster va Daler Akbarzoda ki Daler şu Akbarzoda. eki shikorchi ki dar guzashta ham shikorchi mashhur bud. Salam aleykum. Va peshaki ogoh mekunum ki i chizira ki o'z man nishon do'stam i yake az faoliyatoi i sohibkori Lenday baraki Len bo digar faoliyator ham dora va vora ба фикрам агар савоб тун дар мобайл метуни ягон дар борашон камтарак мебинем рафти барномада мебинем бале ва яким савол барои чӣ студия мекардед барои сумхӯртунӣ ё ки не сабаби асосича мо дар видеои откритиямон гуфта будем яъне мора атмосфераи текстнависимон то қавози дар студия буд фақат ана мо уже наметонистем ки хона дар текстнависенда ам хеле вақте ки камтарак сини сол гузаштан мегирифтаи ҳарчи нозук шудан мегирифтаида нозукиёшча пайдо кардан мегирифтаи ана инчунин санъати репи мо ана дар студияи мисол вақте ки дар студия текст менависӣ вообще дигай гуфти гапоаму атмосфераи студия в общем дигай ана мо наметонистем ки бирем вақти бачакора бигирем мисол Ҳасан Мадудов ё ки BVL Records ё ки ягон студия дигара мо наметонистем ки қатъия кайдари якҷоягида равем ва ӯро бигем шумо бубурӯини мо текстомона бинависем мисол мо атмосфера ихтимона саздат кунем ягон вақт ҳаққам надоштем гуфтан дар ягон студияра аз ҳамин сабаб аз ҳамин лиҳоз гуфти гапо тасмим гирифтем ки студия ихтимона кушем вақти хидмона гирем ана атмосфера ихтимона саздават кунем ва и цели асосиш барои пулкоркуниам ки набоша но мо метавонем ки дар вақти бекоримон клиент ҷавоб диҳем ягон бачаҳое ки талант доранд ё хоҳиши запис доранд ҷавобшон диҳем бо нархи дастрас ва сифати дар ҳамин студия муассис кияю масъул кияй муассис ман масъул акои яъне ту рӯзонисидеги не дар айпай дига кор бале ва ҳамаи ҷа даромад ҳамаи чизоша и нигоҳ мекунад ҳамаш дар даромаду баромадаш яъне агар ки репер тоқа даромад не ҷа баромад репер бихоҳа агар ки запис кунад бояд кадом номеро муроҷиат кунад номерои якай далер да ози бо дар экран мебурая як бор ба даҳанмона мегирам хе 918 14 24 53 бачаҳако занг занен касе ки хоҳиши запис дора адрес дар 46 даргоҳи центр Содот пушти Содот да осона ёфтануш баъд як саволи гуфти гапо муҳим барои реперо то соат чанд кор мекунӣ ин самый важный савол ай ки бисёр реперо баъди соати 6 бега бидоранд ин савол уже якай далер дахл ай соати гем 9 то 9 метавонем да вақти бекунем ай соати ягон кас биёяд бигӯяд ки ман мехоҳам то соати 12 шаба репма запис кунам ва мешавад агар имконият надошта боша мо мақсад ҳаракат мекунем ки том 12 рам записиш кунем не ки агар имконият надошта боша барое ки иҷада бигем ки жилои домай короче ай соати 10 шабу студияи мо дар якум этажа болои мо да бо одамо зиндагӣ мекунанд мақсад халал метавонам халал расонам ай рӯи қонунгузориам ва филм баъди соати 10 шабу ози баланд мумкин нест дуруст жилои дом да ва реперое ки мисол трекошон дағаланд
реперои ки соус тайёр надагиян мисол як мисраги записшон мекунӣ ва ёра чӣ тавсия додани як мисраги шама ҳаракат мекунем запис кунем барое ки бид моментое ки худмонам хеле запис мекардем не ки дағалша запис намекунем айрӯи принсипҳои худтон ё ки айрӯи принсипҳои худмон барои корои навшидагӣ немада ай вақташ ҳамин чиз маъқул набуд худат медонӣ чизои дағал бачи не мақсад ба кадомеам хеле нависта омагиам бошам мегӯм ки мисол ҳами темае ки ёзи хондестай як бор фикр кӣ ки яке ҳами чихела як хонагиётон як падар модар гӯш мекунад то дар пеши ҳамун хонагиёи худтон айб нашава оли бо масъала пеш мегзаранда чӣ дар пеши халқу субестаоли дар кадом треко чӣ интрои L-Sound-тона мезанед ва кадомаша намезанед стати саволи дар ҳамон реперое ки дар болои сифати кори хичон кор мекунанд ва мехоҳанд ки сифати хуб аз тарафи творчество ва санъати хичон нишон диҳанд мо ягон чи дареғ надониста гуфтига по фишкамона мезанем вай проблеме несте касре хича нигоҳ кунада гум накуна репер мо ҳамкорӣ мекунем обработка овоза ки мекунад ҳамин полни запис сводка дасти мада бекграунд дори яъне дар гузашта ҳамин кор бор машғул будӣ аз соли 2011 то 15 буд то сол кадом трекҳои машҳура ту обработкаи овозаша ту кардагӣ ба ёдам нестане ки ҳама ҳамин трекҳои хезерам аз записи сводка мекардам як хелоиш ки слишком серьёзный бад буд ё ки садон ҷазирам мекард ҳами трекҳое ки барон мехонд мисол карлеон ё ҳамаш ҳама сводка мекардам баъзанаш ки ман медидам мегуфтам ҳамира садон биё худат ҳамира сводка каш то ин ҳамуди стил туда наздиктара мақсад баъзанша садон мекард акапелла мисол овоза чанд сум дад запис мекунед 50 сом реп чӣ боша R&B боша чӣ ҳозир фарқ надорад зираждамо чако бисёри ҷода R&B қиматае 150 сомоне ва фикр мекунем возможности хубае ки биёем дар иҷа мақсад одамо чи музика мекунанд вокал истифода мебаранд ва да мелодайн чанд амуд меган одамо бароям чанд амуд гуфтумаш амура ба ҳамо обработкаш мекунанд ҳеҷ кара хафа карда феъли акадери худашам хеле мақсад обработкаш ба ҳамон программа мешавад ва ма даш хуб мебурам ма уже санҷидам худам чиро санҷидӣ мелодайна уже ягонта запис кардем треки баъди борон бале треки баъди борон аллакай тайёрай сводка шудагиай насиб карда бошад дар канали ма барое ки треки борон дар канали ма будагиай хостем ки давоми боронам дар ҳавайи бубуроя ва барои не мо реально ма шум медидем вақти 4-5 мешид вай уже маъни надорад дар ранги сериали туркӣ ё ки ягон чи просто ма ду таи хеле трек кардагем уже якта қати ёдовариву қатъи шинабс вақти дуюмша кардем дигар чӣ номша мондем ёдоварӣ буд баъд ва ишростига боядум биромад хотирао синоним шаед чизе монда будем да номша в общем дуюм номша ёдум биромад яъне ваям дуюм қисмаш буд дигар ном қатъи ирам ҳамахе инчунин дар номади худаш баъди борон трек ном гирифтагиай ин трек баъди у трека ич хима бале давоми ҳамун трек шудагиай дар ин трек борон нест трек уже баъди борон борон буд ира уже худаш номаш гуфтаиста баъди борон чӣ гапши интереса барф боридим ман барои чӣ савол додум барое ки дастори ман намехоҳам кира хости фаҳмондан ва ё ки барои пешакӣ защищатся карде ки чтобы аввал дар гуфтагӣ бисёр барнома гуфтагӣ ки мо 1 2 3 4 нағз намебинем ва может и барои не имина барои ӯ гап неака вай просто ҳамин треки борон ахша хуб қабул кардаги буданд ва ман хостам ки ман яке аз фанатоям бале ман хостам ки мисол ҳамин чиза уже омода бошанд одамо ки ба наздикӣ значит давоми ҳамун трек мебурад треки зуре ки буд значит ихели трекое ки овози форам шаӣ мекунаву речитатив шату мекунӣ хеле трекҳо аз тарафи шумо аки дигар бисёртар бениҳоят зиёд мешаванд ба фикрам ва метавонем бигем ки группа мешавем ё ки не
мо уже ай соле ки акай далер аз Русия омада будан, аз шаҳри Русия омада будан, ай ҳаму ҷа ис ҳамкориёмон хайр авай аз шаҳри Москов. Аз када будем? Питерда. Ина Питерда будем. Ана баъд ай ҳаму ҷа ис мо ҳамкориёмон дар реп, яъне дар творчество бениҳоят зиёд шуд. Ай ҳаму ҷа мо ҳисоби уже як группа будем да, барои ки бениҳоят якдигар хади бисёр кор мекардем. Чӣ ба ҳарди шумо? Барои ки ма ҳамон вақт бисёр якҷоя будем. И агар қати любой кас ҳам мешид, чӣ ба қати любой кас мешид? И савол да? Не, шумо ягон хел якдигар фаҳмитон аз рӯи чиай? Аз рӯи синни солтона ё ки Не, ай рӯи одамгари ба фикрам, не? Бале. Шояд. Одами нестиё? ба гуфти хитон, ҳамда треке ки якҷоя хондагин кадом тректон зурае? Борҳон? Фикр мекунам дара. Дара? Барои мо да вай бисёртарак маъқулай, но халқ ки бисёртар борон маъқул. Ҳамин треки борона шумо чӣ хел придумад кардин? ҳамун мотивша чӣ хел шумо кардин? Барои ки мотивш слишком чёткияе. Зура у нас сам не. Слишком чёткияе. Амро Я тай борон дам трека гӯш кӣ? Не. Аки ямаш образа медонем, мисол мо қати мероз лен қати истодем, мавзӯ вибр кардем ва мавзӯ маъқул моншид. Мисол ҳамун -2 бисёр мувофиқ буд. Ҳамира мешава бигем ки ин треки ғамзадагие. Ғам дар ӯ трек дида намешава аз тарафи бача. Ғамзадагӣ ҳаст трек, ай тарафи духтар ай ғамзадагӣ. Яъне духтаро метавонанд ин трека бихонанд ғамзадагӣ. О, духта страдат кард истайда ӯ трек. Ӯ трекда бача страдат накард истайда. Мақсад бача да вай ховай типа духта тай домуш омадагӣ зан заистай намебардорӣ, ин хеле трекай вай. Ана чӣ хеле шумо гуфте сценарияша, мо темаша вибр карда будем, сценарияша скилеча пешаки фикр карда будем ки ранги кино бояд чӣ хеле шава трек, баъд текстша мо сар карда будем. Мо мисол трекое ки имина ошиқӣ мекунем, ягон чӣ мекунем, вая мо аввал скелети сценарияша фикр мекунем, баъд менависем ки бояд чӣ хеле сар шава, чӣ хеле тамом шава. Яъне алгоритм дорад трекои мо. Трекои ошиқӣ мо. Ҳамун даврада якон трекетон буд ки 100 000 зада буд? Бале. То ҳозира ба фикрам. Ба чӣ ба клипш накардем? Рост гап нақшода будан, но ай сабабое ки бале вақтмон тангтар ки буд, шояд ай ҳамин сабаб нашида. Баъд вақти мисол ма клипома намедонам ягон клипмейкери дигара мо клип накардагем, то став қати кардагем, яъне Алишер вай Гадоев Алишер став қати. Ман корои вайда бисёртар эътиқод дорам бигем, ҳамуда фақат бовар мекунам клипома, вақти вайам тангтар ай мақа дигар клипмейкер кор кардаги нестам оли. Шояд вақти ман тангай, вақти ваям тангай, шояд ҳамин сабаб клипш накардем. Не ки ида план будак. Мо гуфта будем мекунем. Сценарияшон даже бисёртар буд, значит, чӣ мисол? Барои ки ман сол медидам клипот бисёртар мебурам. Бале. Ин ами соли 2021 да ма ҳамагӣ 7 трек хондагем. Ма да ҳамун шапкаи трек шапкаи Instagram да менависам. Чанд трек менависам, охирон трек чиай? Чанд трек хондам ҳамун сол, охирон трек чиай? Ва ӯ рӯзам хеле просто як бор дронам страничка ки авая дидам зиқ шудам рости гап да. Ма якмин солае ки мисол дар муддати қариб 1 сол ман 7 трек хондастам да. И хубаю ки барои мара гандаe, чунки ма яъне количествои ма гарчанд зиёд мешид дар сол, трекои ма туфта намешид. Ма будан да баинш трекои хуб бисёртар буд. Количество вообщем дар соло зиёдтар будак да, чем исолара. Исол гарчанд ҳамаш хубай, яъне треки мактуб, танҳоӣ, ҳамаш трекои зуран, но всё равно количествоаш камтар да. Яъне вақт камтар ҷудо кардаги. Я трек дигар хондагӣ мегӯи Мусафед. Мусафед. Аммо танҳоӣ трек причина дошт хапи. Иш чётки. Акоҳо и сабаби шабоат ба треки Баҳрон мета, мошуд ҳамуда мотивация гирифтаги хондагӣ. Не, рост. Я трекам хеле ту мерава, даже овоз тақа ранги ҳамун кардаги ё ки мне ма просто Баҳрона бисёр гӯш кардаги мака. Ва ягон каса слишком бисёр гӯш кунӣ, ягон овоз мерава, ягон чикат. О, любое время ам хеле чӣ хеле ки мисол шоирои пеш дар пайравии шеъру дигар шеър менавистанд, мо ҳам инчунин мисол вақте ки Баҳрона бисёр гӯш мекунӣ, ягон чиз давайда мерава да. Кумир дараки тоҷикӣ ки Баҳрон и ягон бе ягон фикр, бе ягон шаку шубҳаи гуфти гапо. Ма слишком скили нав гузашт, ту да ягон ғамгин накардӣ ки бурата? Не, ғамгин не чӣ хел бугум, ма ҳози вообще умуман вақти зиёдӣ барои реп гӯшкунӣ надорам. Ами сабаб баъд бисёр гӯш кардаги нестам трекоша, гарчанд ма да берун ай гӯш кардана аз зиёд кардагимам трекои пастен бировардагиша хубай трекоша, но ма да бисёртар ӯ стилои пешангиш наздик буд. Фикр мекунам. Бале.
сабаби ник талиш кардан чия ту гуруби шикорчӣ будӣ ҳозир ман безор шудам аввал шикорчӣ мерасм эй далер мебад акбар зуто иброя ман рости гап ами шикорчӣ хезе буда ярдаш связани буд фаҳмидӣ шикорчӣ хезе вақти хезе мани вақти нигер будем мегам короче хезе уже хезе дига ҳечка хезе набуд мақсад ҳар ка пай корбори худа шид ман хостам ки ами шикорчӣ ҳамун хезе да беста айнол сар кардам бу ба номи худам як савола илтимос ёфти ман тозира намедонам чанд солаи брат хай баъд барнома мегӯ мутоқи интереси доша не ман медонам ки хеле чӣ мекунам худам дар хеле фикр мекунам ки солат аспай туре хеле дай дина барнома хати рекл кардем баъд нашуд аму вызофи ралика қабул кардан та гап задагим хати рекл баъд гуфтам ки дар онҷаам хеле стили ралик хати гап задагиай рекл гуфт ки ман ҳозирам айронам ки чӣ хел кард баро ки овози ту вообще ба хеле буланд нест номега чӣ хел кард амина тачид кади ё ки не ма иде ягон кас набуд рости гап алишер мара гуфт биё брем визити авай ата қабул кардани боши ман сиёмкаш кунам гуфт и чиза алишерам даже аждад накардиста вай ай хандара чишид короче чӣ хел бугум ма ғайр аз чизам контроли звукам ма бениҳоят ба фикри ма фули бадай тақлидкорӣ бениҳоят фулай хиёл мекунам ҳамин шояд сабаб шуд ки ма стили барона қапида тонистам ё ки ягон хайнак чӣ хеле ки шумо дида ягон гаонора мисол тақлид карда метавонам танқид карда метавонам ё ки ягон мақсад ки таланти актёриам аст мада ма любой чӣ хел бугум ма дар як барнома гуфта будам ки бениҳоят сахти бад худамда боварӣ дорам ва ин чиз натури реальна ин чиз ин чиза шояд акай далерам подтвердит кина ки ма рӯи боварӣ худамда бениҳоят зиёд боварӣ дорам ва уҳдаи любой чиз мебурам да мақсад и шояд ин таланти актёрӣ буд агар ки стили R&B ки ҳозир бисёр бачаҳо хондасан агар ҳамон хелеам бидрои уже хондесай но айуда дигар мисол високи гирифтан хелдам зудташ меброи шояд насанҷидам значит яки боварӣ дорам мекунам возможно аст бале насиб ҳартон судяи батли ҳусейн будем ма судяи доимӣ набудам аз ягон ҳамун чӣ кардагитон доварӣ кардагитон хеле хитон ҳози чӣ ҳастем ки норозӣ ҳастем ки хайма ҳамҷода ба эҳсосот дода шидам ман не ма аз пушаймон аз судягӣ карданам ҳастам дар як батл яъне дар батли қадпастак ман намегӯям ша яъне як пацанак ма даже дар лигам файрӯзиш накардам ва 20 бор навистам ма 20 бор ам башара гуфтам ки аввал ҳурмати калонай ва мотра сахт ҳурмат мекунем мақсад корои гавно накӣ братишка ту уваженита нагузонда пеши яко гуфтам яъне бо ҳам кори хича кард ма намехоҳам дига даму номи ҳамон одама гирифтан вақте ма батл шуда гуфтам ки инами ту бародар ба ҳами сабабо матрани чия метиҳам ма ҳам оценка ма гуфтестам ҳам сабаби мондани баҳо ма гуфтестам ва ҳам вай розӣ шидестай дар оценкаи ма ва баъди батл бо ноид кардистай ма ира чӣ хел буфаҳмам вообще мисол дар батлои мо дар соли 2018 буд 18 бигем ин хеле меғалтид 18 да мисол хатогие ки дар батли ма шида буд ман медонистам ай тарафи кишидагиай ма ягон чи претензия накардагидам но ӯ чиз ошибка шида буд вақте ма ҳамон одама хича гуфтам вай ба кала нагирифтеста буд а вақте вай мара претензия кардеста ман сабабои ничия додагимам гуфтагиам сабабои баҳома ҳамаша ма мегуфтам ки ма ҳама чия сабабша мегуфтам ки баъди батл хати ма гав назанам ки ма айтини даволим ма айти норозим хелу хеле ма мебуромадам хатишон салом мекардам ай пеш боя бори дига мефаҳмонам шуда подробна ки ту инам хеле чизат намеша ту ҳамин чиз хадима ро фиреб карда наметавонӣ ту инам хеле ман батлерам ҳамин чизи тура фаҳмидам ин хеле баҳо тозира фикр шуд ки ба ҳамин батлое ки хай судягӣ хеле кардем мисол
ба гуфти шумо талантҳои нав ҳаст? ранги солои пеш не. Бақувват нестанд? Не, бақувват нестанд. Может ягон подсказка? Сабаби асосиш цел надоранд ака. Просто такам хели ҳавои тупа популярност мефорашонанд хичонаву, неки намедонанд чӣ ба. Популярност мехоҳанд шудана, неки намедонанд ба кадом мақсаду. Цел нест умуман, цел нест вообще. Хичон намедонанд чӣ кор кард исти андажи. О як кора кард, ман мерам мекунам. Вай намедонад ки вай ба чӣ мақсадам кора кард истай. Короче, медонам чӣ хеле нигоҳ ки батлайку. Дар батлу ам як хеле тайёрӣ мебинам ки соперникша мебара, зур мекунава, дивид мекунава, не ки берун ай батл как рэпер, как мисол одаме ки дар санъати кӯчаи به ягон намуд пешравӣ наметавонад кардан. Фақат батл. Фақат батл. Ина батл отменид кардам, баъд чӣ кор мекунад например? Баъд як сабаби дигаша бигем талантҳои ҳозира, яъне систишонда чие ки ман дар як барнома гуфта будам вақте ки барон дар батли ман иштирок кунам плюсиш чи аймада. Яъне вақте ки барон судия ҳам нестай, просто дар онҷа шиштагӣ тамошо дора батли мара и мара бақувват мекунад ай чӣ ҳисоб вай ба мара ай ҳисоби бақувват намекунад ки вай ай тани ман микрофона бигирам амраи мара бубира не. Мисол ман вақте ки медонам ки дар батли ман барон иштирок мекунад, ман не только бояд 4-5 гаонора удивид кунам уҷа мухлисои вая. Не, ман бояд даже барона удивид кунам дар уҷа шиштагӣ. Ман бояд коре кунам ки барона ай батли ман кайф кунад. Бо пушаймон нашава барои омадагӣ. Бале, пушаймон нашава ай чизи омадагиш, ай ҷои омадагиш бигӯяд блад не, ман чида омадам имрӯз. Мисол мо ҳаракат мекардем ки чанд одами зурай дар ҳамунҷа ҳар як таявай қонеъ карда тонанд батли мо ҳамон одамора да. В общем ҳамаи чиро ба назар мегирифтем. Доварорам, соперникорам, ошибкошон, любой чиша бе ягон гапи қабел, любойша пачақ мекардем мерафтем. Хеле чиз маълум буд. Сабаби батл атмин нашуд ҳамон вақт ҳамин буд ки гапҳои қабел ҳамон батли хидиш дар хеле пасвалат наметавонид кард. Вуроди батлои мо зур буд. Ҳам чӣ мегӯянд зрелищни мегӯянд ку, ҳам зрелищни буд, ҳам в общем мегузашт батло бе ягон гапҳои вай претензия ягон чӣ набуд. Ай ҳама дар ҳақорати безеб мошон буд цензурада монда буд эша шумо. Акиҷа не цензурада монда эша шумо. Ба ин маъно гуфтам да ман. Мақсад даже ҳамонам намегуфтем мо. Даже номи одам ана позволят намекардем худмонда бигирем дар онҷа. Бисёри баъд як каса номаша гирифтан ҳар чиш гуфтан мегуфтем хаишам дар кор нест. Мисол даже номи одаморо гуфтан мо нагирифтем номошона шумо ман ҳайрон мешавам вақте батли розирада да любой чихчона позволят мекунад. Ҳама дар батли ретуфтае ки шумо судид кардем ки буд. Ман як наоборот бисёр буда кард. Ман ба ёдам мондагӣ нест ай номошон. Ман бисёри рӯзо мешуд ки хатиам яком мерафтам мегуфтам ба хидмат зиқ шудам амрӯз амҷа омадам. Ман пушаймон шудам амрӯз ки вақте дари хидмат омадам амҷа сарф кардам. Хеле буд ки агар ай шкалаи мо то 10 буд қатъи сен гап задем ки ай 5 поён мегира ҳардаш мепарада ҳамардаш ай 5. Бисёраш буд ки то 5 гирифтанда мақсад. Ман яча 0 додагим ака. Да, 0 додагим ярам. Ман ба ёд надорам, ман просто слишком мара нафоридам батл. Гуфтам якм раунд 10-0. Вай 5 бигира оли мепарай лига. Ман 0-ш додам. Вай значит бояд дига да ягон лига надороя. Вай лиго қарз дора. В общем ина хеле батло буданд да. Слишком чемпионати безеб буд. Шояд ҳамин сабаб шуди баъд ҳам батлошон безеб буд, ҳам ноед карда истафтан одамое ки даже ман сабабоша гуфта истафтан ноед карда истафтан. Шояд ҳамин сабаб ман далиш дига ба вай накардам, доварӣ накардам. Ман мисол вақти қимати хидмат ҷудо накардам дига барои ҳамон чемпионат, барои ҳамон одамо. Судяи як довари доимӣ ман будам. Аввал сар шудам, як тама довар будам, баъд фира растам. Дикас. Сеюм фақат алиш мешид. То шнапс мешид. Аввал як кас буд. Аввал акай дод ихдом мегӯям, акай даде буд. Баъд ду кас дабави чӣ? Ман акай Фирӯз, Фира. Ё баъд шидан мисол серёзнатар шид. Типа ки аммо отборкаш ай. Ки наоборот шидан? Аввалош даст ҳамаш зур буд. Финал рафт. Ман ай полуфинал суба финал рафтам доварӣ. Ай охири як чорфинал ман рафтам. Ҷокер гуфтан раймона зада ман ҳайрон шудам. Ман агар не ҷокера хича гуфтам ки сахти максимал бин ки ӯ раймон метавонад чапа кунад. Не гап да сахти вай нест. Раймон надони раймон девона ибада сагра зур мехонанд ки ами
Ai bolo ai ku ai 132 сар мечаку ai 132 як 8 як 16 як 4 том ҷара захали оста ку аввал зур кад бад омад полуфинал дад Графикаш наоборот поён рафта геда короче. Раймон, значит, бучи энергияш. Шо адам қа энергия доштиям. грос зура ҷада грос Грос сахт. Хози агар финал мешид, грос мешад ёки ҷокер. амиҷадам хеле буд ки ҳама фикр мекард ки Раймон кира ҷокера мезана вай хичам ба фикрам ки хеле чӣ дошт ҳарс дошт не ки ами хеле шид ки тайёрии ӯ тараф мисол тайёрии Раймон систар буд хит кардӣ грос сахта гарани Вертикли сахта асосира барои бой додани Раймон тирудӣ? Ман чизора фаҳмидам барои мехоҳам Я қадоварам набуд. уҷада тасудия буд ох мумкин нест як тасудия як се охи мумкин шид уҷада полуфиналда уҷа Ранги тенниса десет меони ку як ниша. Бля и сахта боз кардам. Ту брид. я тасудия тайдига довар дорем фира растаман хай респект муҷид короче ма як комментария хондам не на самом деле ҷокер бри да комментария хондам хеле яке гузаштаро фикр кардам гуфтам чӣ ба ман хеле бошад да комментарияи ҷокер ба фикр насак буд дар батли исе насак буд ки любой фақир максимум финал меравад инам хеле насак бисёр шуда гияне ки ӯ намедонам барои чӣ чона фақир меган мақсад не даже бастер финалда буд Не, фақир гуфта чиро мефаҳман аваё? фақир одами оддӣ одами простой одами камбағал одаме ки ғайри короче ягон чизи дунёиро дил наводагия Ма фикр мекунам. анаи рости шайохи ана ӯ чона Ма фикр мекунам ҳаёда ай чӣ бугум ай одамое ки шумо даже боварӣ надорин да ай баронда ай хай якчанд одамое ки да видеогарениян ай амода да ҳаёт одами фақир нест хиёл мекунам. фақир байон мақсади ӯам фақир вай хай касе рафту омад кардагия қатъи одамо медонам ман реально дидагиам оддӣ будани якчанд одамое ки дар видеогарениян аз ҷумлаи атиш хидмака ман дар видео реально гаренигӣ мекунам ман ма кана бачакуро як совет метем студия биёям как раз як хел вақт اگه ما باور ندارم بسیار وقت در جایی نه ما بعضی وقت بعدی کار میبیام بعضی وقت نمیشم خیلی خیلی در روزای عادی خیلی که بسیار من فکر میکنم با ما خواهش کردم بله میتونین ببینین و بفهمین که ریالیتی خیلی نه فقیری اساسی فکر نکنم فینال دای فقیر короче خواهش زیاد میکنم برادرها التماس در خاک پاتون بکشم همین образи видеоро ба ҳаёт баробар накунем то қати одам дар берун рафт омад накунед то дар ҳаёт набиниша мара бигзор дар шақорат кунем бё стёпа омад стёпа хизмат омад батла маҳкам кардам просто ба омад вай накардан охи вай стёпа омад эсе маҳкам кунем омад маҳкамш кунем короче стёпа ғайри батл ягон направление дора ки битвона хича восстановить хиёл мекунам трекош зур нест яка вай батл дар реально зур ай тайёриш бениёяд хуб ай батла ҷиддии бад худаш дар қабул кардаги ҳама одам фикр мекунам трекои девонаи бад карда наметавонам ин чиз даки маълум ай бигзор мара фанато шақорат кунанд но хай чиз ҳама хеле охи то қавуне дигарошам ам батлерое ки зуранам ва мамашма чина райдер трекои зур дора мисол майна не треки ҳамин номаи падар барои якам гапшаш чӣ накунед короче хеле да ранги бисёриш гуфтам акира нагуфтам исоза метонем гуфта ки элсаунд метона бисёртар услугаша дар бывши аъзои хезе предоставит кунад фикр мекунам аш да баробар мекунака бисёртар вода чӣ наметавонед не бисёртар вода не мақсад ҳама баробар ай даиҷа кадоми запис шнапс наметона биям ки хай мар запис байра запис так не о конечно ка естественно вай уже давраи ғилондорӣ нест ака мисол мо ҳамаро ба як чиз нигоҳ мекунем ин як барои ки бисёри студио уже шикоят шидесам ки ҳами хеле бидиан
Ne, mo ami любой odama farq نداره کی ایده очеред бачако мисол 10 лам запис биё я шинап сам запис биё ҳарч ба очеред запис мекунад хеле да вай farq نداره мисол одамгари гуфтаги Нашел черный список, да, студия черный список дори? Фикр мекунем не, фикр не бе ягон фикр не. Дарем чи черный список, хати ки она мехоҳад даже да концерт, да он ё вобухти ё ки. И уже маълум ай вақте ки он худаш. Ма да чанд видеоам гуфта будам, яъне шахсе ки нав мисол батл бояд мекард, нави ки рейклшон не, далешон не, хай ҳавай. Короче, ма даже намехоҳам номуша гирифтан, даже намехоҳам да ягон видеоам будан, ма намехоҳам да бар як гаоно рафта шита да видео худма съёмка кардан, да ине хеле одам бояд одам боша, бля, хеле придурок бояд набоша, да. Мақсад мард бошен да ё хеле мард чидан дар кор. Марда, короче, амҷад сигнал бимонед. Короче, марди хубай, да, мард бошен. Битото ба ки заказ мекунӣ? Битома рости гап як битмейкер ай олмон омада истаёзи ба номи Шариф Шеим. Короче, ман хе гуфтам шухӣ кардам. Короче, Ай кони бодо ва хизмат Шеим Production ана Чейз буд, Чейз рафт Россия, ай ба фикрам ки шаҳри Русия. Мада рости гап инструмент хати кор кардани ҷанике маъқул буд. Ҷанике. Не, ма просто гуфтестам айбайни битмейкеро гуфтестам озӣ. Ман нагуфтестам айбайни Шейм Чейз ҷанике зурай. Мақсад ки вай инструмент хати зур бозӣ мекард реально. Вай знания мусиқӣ зуртар буд. О дар баъзе ва ё баъзе инструментҳоро вай бениҳоят хуб мекард. Ман имина восточни битора ҳавай мада зур кардагия як чанд намуна айда ки то ҳозира баттеро ҳавай истифода бурдестиям ва ягони асос мада сохтагӣ буд. Мо телеграмда партнеми сӯзда батода истифода бурдем ба ҳам бито тичидам. В общем восточни битора вай зур мекуна. Ана Шейма бугум Шейм чи хеле ки филме хоҳӣ мегиша ҳамон чиза мекуна да мақсад. Авай камтарак вкуси хича мекуна, вай кори хича мекуна всёравно ҷони яъне ки мисол вай бояд ба дини ма шавад, бояд ма вайда запис мекунам, вай неку. Ана ба вай минуси калонаш да чия ки трекои лирикара намекуна, битои лирикара безед мекуна. Нағз намебина? Не, нағз намебина ҳо. Анихтараш нағз намебина, агар гап бикунам мекуна вай. Ма боварӣ дорам ки вай бениҳоят сифаташ хубтаракай. Но ай инаи кори охироне ки мо қатишем када будем, як бити баъди борон ароиш када будем, авторс када буд, бениҳоят айудаш хуб бромад ва ма тавсия мекунам. Значит, я скофтесам лирик ва ахир выбор наши. Не, ма хормина каде стай бит. Ма бароями поист дадам, агар ма медонистам ки айудаш меброя. Ана баъд далишаш навистам ша салом алейкум Шариф, ман нав ба ёдам зади мақсад ҳамин ҷода ҳасти нести бит кадести. Ки баъд гуфт о бит кадестам, ма гуфтам мира копия кардан дар кора ки ҷош дам хеле баъди 20 минут гуфтем кад бляд зуд. Бола хабар шуду. Не, дигаш кадега. Короче, да, зуд буд. Баъд чемпионати чи буд звукорежиссёро буд, сайти маэстро да, Дон Маэстро да. Баъд ҳамунҷо ма чизе рӯй мекардам, сводка мекардам, рӯй мекардам, ва финал галдидам. Баъд треки смашна рӯй кардам. Как минимум. Хайстодам треки оригинали смашно, просто скачат кам рӯи шуд кардам. Ва оригинали как се старо но мешава. Шейм бояд да микро накарда боша. Не, вай бениҳоят фарқат чай замин то осмон ай вай бляд шумни буда дар инструменти мо слишком пир буд, ҷазир буд. Ва полни ай нол сохтагиша, вай маълума инструментои ташам, фоншам ҳамаш фарқ мекуна, битошам фарқ мекуна, минус холияй ва доказат мекунам форатона. Мақсад ки ба голос зур кардагем да мо бита. У бит худаш зур. Ози голос адурни минусай. Ма асос тарафдорам хеле битоям, ки бита бояд бе овоз гӯш карда нашавад бити репа. Ва бояд голос хуш куна. Ва битои ма чи хеле ки инаи баттеро истифода бурдаган, бисёраш медона ки бити маро нахонда безебай гӯш карданаш камтар. Гӯш кардан просто намешавад. Тупа холияй да. Да битотун да ҳамон чанд сола суд мекунӣ? Каози кам трек. Оли накадестем охи, ма гуфтестам ку да 1 сол 7 трек кардам чи хел. Сум расуд кардагӣ будам бо. Аво. 2000 сум расуд кардам. Не.
زیادتر؟ نه اگه شاید ما روی خاطر کنن کنه که وقتی نه ارزان میکنن بیت میتریم روی 300 تومان چند تومان؟ نه ارزان تر میکنن نه تمام 300 تومان باید شما 300 آدمای پولدار دا قیمت میکنن 300 ما داگوارنویا ох 300 сум ты мехариш 40 касу да батл мехона ура бояд 500 сум 1000 сум фушам نه ما اینو بین باید صحبتی با فکر میکنم دارم چیزی که خواستیم فهمیدیم و بچه‌ها کانالی لنماسی را پایتخت کنیم و درباره آپاراتور گپ زنیم بعد محکم درباره کار و فعالیت سوز درباره کار بیاین خشوتر ما میفهمیم که لند غیر استودیا غیر ریحانی بود در چی کارو مشغوله Ana Pablo Escobar сар мешина. Не узи меневисам да сразу давай. бемаҷа бинависам Ҳисоб мекунем охирда. Короче, не, бисёр шад меги бовар намекунам да чӣ хел вақт меёви чӣ хел чӣ мекунӣ. Ма якта недавна қати ту дестав Алишер қати якта ошхонаҳои кадаги будем. Да, тарафи Мачитон, Раева, да. Будем, яъне маҳкамаш кардем? Ба як-ду сабабо времени маҳкам кардагем, яъне як ҷои дигаре гуфтем, уҷа мебарем ва иш мекунем, виш мекунем. Яъне адени ошхона буд, якта аптекаи шахсии худмона дорем дар бале, дар Мачитон, як шогирдмона ягон 2 сол пеш тайёр карда будем, ози коргармо ва шогирдмона да. Яъне аптекаи шахсии худмона дорем, ошхонаи шахсии худмона дорем, ин студияи шахсии худмона дорем ва хидмоткоргари як ҷои дига. خدا دیگه جو کار میکنه که پسیو نخوده در دل سه جواب бале но главни цели ма барои кор кардан дар як ҷои дигар одам вай вообще целиш дигар чия яъне ман рӯи хотири хубиёи яке аз устозомон Сафаров Шариф гуфтани одам як бениҳоят моро дастгирии хуб кардагияй яъне мудири дорухонамонай мудири дорухонаи сифатфармайёзӣ моро бениҳоят яъне дастгирии ҷиддӣ калон кардагияй бале вақти асос даркорида да ана ҳози тай дасти ҳамон мардак да кор кардастем бигем мо фарматсевт вай мудири мо ана цели асосиш барои хубиёи ҳамон одама яъне хубиёи ҳамон одама ба назар гирифта мо намехоҳем ки яъне ҳамкоримонро қатъ кунем да вообшимам хеле дар як ҷо кор мекунем як ду се ҷои дигар бо эҳтимол делна яъне ин чиз возможне ва мешава гуфта ки амин пасивни доходот метавонанд туро удовлетворят кунанд ҳар моҳ ё ки бисёртар агар ман дар уҷа кор накунам не ғайри уҷа не ман агар худам дар уҷа кор накунам иё конечно сатфоиз метавонанд бале яъне любой вай агар наметавонист шояд ман 10 000 сомон да қатиралик батл мебиромадам вай агар наметавонист шояд дим организатор маро 25 000 сомон да батл мемонд знаеш 25 000 дам рӯз нашид не наштардам ку чанд сум дар батл мебурад 3.5-4 миллион дадад короче бачако чи короче да бачако ман аввалаш ки гуфти гапо дар видеоам гуфта будам ман желани батл надорам дига чунки ман слишком энергиям бисёр расход мешавад дар ине кором одновременно уҷа да кор кардиси бояд иҷора бидони данёш чӣ хел рафтаси значит батл да бисёр бад внимание выделят мешавад а батли просто туфта намехоҳӣ бале вақте ки ман мисол бидонам ки ай доходи полни ай доходи мара зиёд мара метиҳанд ман чашма бупушам ай ҳама тараф шума ба батл кунам да ман намехоҳам ки мисол мара 40 000 50 000 сомон тиҳанд ман бирам уҷа да ту паранги шумо буром фристайл кунам вай дар реална суми калон дода будам вай биромадам хеле фристайл карда ман намехоҳам хеле бишам дар рӯи саҳнаи батл мара любой хел гав зананд ман биром як дуруға фристайл кунам бирам ман ин чиза худам ягон вақт пазарят намекунам вақте ки суми мардака гирифтӣ бояд бикунӣ да як проект доштӣ дар сториз маслиҳатҳо буд тавсияи рӯз ҳамура аз рӯи ҳаму дипломут тавсия метӣ ё ки чиста аз рӯи опытат аз рӯи опыт бигем да вай диплом ман як чиза гуфта мегузарам аки шояд барои кормандони ҳамун донишгоҳ ё ки ягон чи камтараки сахт раса дағал раса чизе ки дар донишгоҳ мехонӣ хиёл мекунӣ ки вай пафтори мактабай да вай тупа ту ҳамунҷа хай барои бигем дипломша харидан ҳамунҷа да мехонӣ азёд мекунӣ ё ки характеристикаш не бигем ине хеле да акаи
доди худо ма як секрети айҳамада асосии кори фарматсияро бугум ки мисол ин қадар дорура мисол ва ё чихе меёванд чихе аз ё чон мекунанд бо медона дар бораи барои чихели премия чикини ана нигоҳ кунӣ риксон сефтрокс лораксон сефрош яъне сефтриаксон худаш и заклина нест бародари просто и номои дору 5 номи дору составҳошон як чизай фирма ҳамашон сефтриаксонанд иш российский американский инглизский любой хе ё ҳамашон як номгӯи доруанд яъне сефтриаксона дар бораш мехонӣ чандум поколения чи хеле таъсир дорад группаи калон сефтриаксон барои чи аем антибактериални противовоспалительни препарат чакачи бояд ята бихӯрем ципрофлоксасиневе таблеткаш ядона и сефтриаксон укола яъне дар бале антибактериални противовоспалительни дар як рӯз то дубор то дар ҳолатҳои ударни доза то 3-4 бора истифода мекунанд яъне сефтриаксон яъне вақте ки слишком ҳолати бемор бадай шишо бетаб шудагиан бале хунукӣ слишком зиёд гирифтаgai вайда ударни доза дар корай баъд яъне дозаи баланд бигем перебор мешавада уже дозировкаи баланд рӯиш мекунанд ки мубориза бурда тона организм яъне сефтриаксон ихлиш я составай но ҳамиҷа ягон 15 видаш ҳастай ай ҳамада рекомендация чи кадом ша бигиранд сефтриаксон белмет препарат сефтриаксони украинский яъне ё арзоношам 5,5 сомонай действияш айном 30 чанд сомоно разурай бале сефтриаксон белмет препарат сефтриаксон украинский сефтриаксон ультра ҳами сеташ ай бисёри фирмои қимата таъсириш хубтар кай аз ҷиҳате ки афсус ки докторои мо қати фирмо кор мекунанд яъне акы хайр биёда бораи гал назанем ки ту пешакамакуни ками чи ай мегем но бисёриш бовар намекунад ҳамун доктор чизе навистай бите бачам ки ҳавай мерам бо мегардонам ҳавай навистай яке соз намешам намефаҳманд тоҷикои мо слишком айруи вай ё ки шояд мо танмо касал дер мешавам мо дарди вайро намефаҳмем ё ки чӣ сабабо қатӣ но ин чиз ҳама хелай модаро падарои азиз вай ҳамун хайр фарматсевта медонад чизеро ки гал мезана ягон одам ай пеши худаш ягон чиза тавсия карда наметавонад мисол ҳеҷ вақт намегӯям ки я шприц дар литра да кока-кола бигир да венат брез соз мешӣ ягон чизи ягон медона ки гуфтестай да ягон 1000 номи дору медонӣ зиёд ина да ваёи мо дар аптекаи мо 2600 номгӯи дору бале ва бигем як 15 намуди фирмаш як доруай дар бораи як дору мехонӣ ту уже 15 доруро медонӣ чи ё номошуна талаффузи ҳамун охаримамаш як мекунам ами пробежка шаҳриам номи дору но фақат ҳасетка қисамон бисёрша чӣ мекунанд вайам мисол беақл нестанд ки раҷабалӣ монанд номи доруро ё ки ягон номи наверашона монанд ой хеле нестай да шояд ин чиз да иҷа бишава иҷа да монанд реально ин чиза ман дидагим реально ман дидагим дар тоҷикистон хеле чизора мекунанд ки гиёҳи далер ҳамон шикорчиксин далер мадан мисол во фарқ надору состав чиай ами номи наверам хати бимонешда мақсад ё ки ягон чи хати ана ваё боша як состава 4 ҳарфи состава мегирам баъд дамоша номи фирмашона мемонад сефтрибакт мисол сефтриаксон сурбактан дора сефт дора бакт дора сефтриаксон сурбактан ё ки номи чира охир дамонад ол бале короче яъне бисёри фарматсевтоам яъне вақте ки доруро замина мекунанд ай ҳамин чиз даже ҳамун доруро надида замина мекунанд мисол сефтрибакта касе ки надонам хеле мефаҳмад ки вай значит сефтриаксон сурбактан ай формулаи хеле ти уже медонӣ ки ай чи ана нашод ҷои чизоро ёфтанашон бигем ҷои доруро ёфтанашон 10 полкай якта ширияти антибиотикай якта ширияти гурдай якта ширияти чай мисол ба монанде ки дар дисхона кор мекунӣ ин тарафшда дискои туркӣ задагем он тарафшда музико задагем бале мисол ба монанди ҳамо айда бигем ами ҳамада доруи кам кадом доруро меён мепурсанд ки дами ямо мумкин як мепурсанд редки доруе ки барои гепатитай барои яъне вирусҳои қиматайда бигем хай ҳастай бисёр дора баъд вай доруе ки барои чиз импотенсия бигем да значит тоҷикистонда импотент кама зиёд чидестай афсус яки зиёд чидестай реально ин чиз ҷои вай шайда бигем
ხაოტირი შემასтай ბაროი ანდაკი სადაფსუსკი ზიოჩტის ხადომ რეპერორა დიდაგი კი მომაგე ჩიდო ხანდაგე Era Adeli trek mego. Adeli varno makmeşe. Як чимеган Ну, шалаге просто чидо ругиртан, чтобы они чема не страдают. ма бародар бахши Я зиёд гранали гранухи. бахши зиёд бародар ма номта дар ягон ҷо нагирифтам ҳам ва намегирам но як барои чӣ гирифта будам недавна не ки барои цеп гирифтагӣ будам вай шояд барои оилашон гирифтагӣ будам ки барои викриш гирифтагӣ буда як репер шояд барои оилашон шояд барои ягон хай мешавад хеле ҳолата да но ма ягон ҷо дар номта намегирам брат Саграша ягон котрагӣ. Бисёр реперон хулиган ку. мо секрети ҳам каса намефурӯшем так Хай чи медицинский чи меган? бале қасами гиппократ яъне душманам ҳатто пешин бия ма ура Короче, ты на душман дори, на дӯст. Ҳама барои ту пациента. бале дар дохили дорухона бале Мисол, ты даже ҳақ надори ки ягон душман биёяд бини ки страда дора ҳақ надори отказ кардан. не ма хиёл мекунам ки даже беқасами гиппократ ҳам дили одам намешава охири ҳолата вақте ту Фақат ваҳшӣ метавонад. вақте ту медонӣ ки ай дастат мебиё ҳама одам страдат кардестай вай фар натора вали кай дазлай любой карда мақсад ту ягон чиза ба назар намекунӣ даже шахе Шахерам биёяд дуруст. вай ӯ ҳолада Ягон заҳр намечиёд. не ӯ ҳолада ягон кас наметавонад хиёл мекунам да ки ма ай чизе худам аз таҷрибаи худам ма ягон одам аз ягон вақт Ҳозир қатъӣ навег отношениё сад фоиза, не? буд хела Ягон баъди ҳамон баъд ки мо вақте ки мо як бор соз шудем уже тамом ма вообще киногир нестам акан Хай дар бораи кору даже ма ин рептиҷира ман мусорни бачок гуфта будам ин ози мисол омадагиам дар студия монаи мусорни бачок мо дар дирнш мақсад ки мо киногир нестем далер чӣ кораи ғайри пешклавиатура дошта? Я совачи басса. Хай биёмам. я масар кунем аз соат дига агарам Тракор кор бисёра чӣ? Тракором бисёра. Россияда чӣ мегардӣ? Заводи қируда кор. Тоҷикистон мезаде мехӯрдара. нос истеҳсол Бараш да заводи нах чурак буда онҷа. Фикр мекунам фаҳмидем Вақт. чӣ корае. Интересния адамадамагӯй. Мана интереснае барномаи мо чӣ шамия мафҳуму шамия ки реперон бекор нестанд. Короче, касе не просто барнома дроз бад шуда. Рафтам, короче, аҷода заводи лодка месозам надуное ку лодка. Якм бор худум баландам занай деолдам ондага гуфтам амиравам месозум ака айҷа грехтан дар кор 20 рӯз шогирд истодам баъди як 2 моҳ уже мастер шидам лодка сохтӣ? Ягон кас намурд. Ғарқ нашид. не мастер шидам Сабаби омадан моштам. ё ки треки киштид не мақсад чиз мегӯм ку аввал дидам гуфтам ман наметавонам не ки баъди 20 рӯз шогирд истодам баъд уже худам кора сар кардам дар алоҳидагӣ бигем баъди 2 моҳ мастер шидам уже мастер профессионал Ягон ҷо ягон отпечатка мондагӣ ки ҳам хеле лодкора нахарем мо. тай як чиз я эмблема дошт фаҳмидӣ Айты имна айты. не эмблема яму фирма худшай чиш меган логотип шилдаш мегуфтанд чизеам хеле ном дошт ура аму мезани ами гем ки фирма ами айда логотип хичона ма тай любоиш да инзума Ягон кас ки бу дар ба фикрам тоҷикоимо намехарам барое ки бисёр рибакҳо мехаранд фикр мекунам тоҷикоимо уҷа риба чи намерам может бидааст шикор мераванд
Așa că pentru barnumai mo va imruz mo mehmon den dar studia El Sound va Avali barnuma da gufta mehmonimo. Okhirsh da mo mehmon bude. Episodio un kinado lenchai bio inzak skinen yoki skoro treki padi boruna gushkinen va me pamench kheli kashi swadora. Spada midoni famida даже не нормали. Чи дора? Монитор дора? Аудиоплата дора? Качуз дора дига студия? Чи дора дига? Берем бачако ҳама чия кашфора проекта кунем ва студияшон қарибиёи где-то 400-500 метр пойнунтар бо студияи раликае. Амин тарафода студия ба фикр муда ташкил. Ис наздиктоне бародаро барои Колумбия да. La irada. Баъд ҳамин даё дорум фақат студия ҳамин тарафо месохтам даё дори 46 ёдаки МБТИ да буди игал. барои чи? Барои ки La ira khmegu. ҳамин реперо бисёр чота ҳамин тарафон. Мухлисошон. Мухлисошон ҳам бисёр ай тараф. Мухлисои ба худа ҳарма ҷанубу ғарб. барои дуруни шаҳр ҳамо бисёр гаштагем ака исда реална мухлиси реп зиёдтар ай. Онда гӯш мекунам ис дӯстам. Мебинӣ да хай. Бачако марҳамат кунед. ин барномаи яксоатаи мо ва барномаи бениҳоят дрози мо. фикр мекунам хеле информатсиё гирифтем ва ҳамин қабас ай. донистан дар бораи Bana konçidga guftani soat. Fikr ekno qabasa. география кардан дига дар кор нест. Хеле чиза фаҳмидем. Именно дар киҷо калонҷдаи уже не важнее. Главни ҳозир чӣ фаъолият мекунад ва миравазенияш хеле яъне ки нафаҳмидем ай дар чӣ ай. Хеле бо дар ихлот мегуфтем. Дале шои мохи. Не яхи одам мисол дар слишком оилаи безебда тавошдаге аз ҷумла Криштиану Роналду ки ҳозир бине дар кадом пуллай вай. Баъд одамое ки аз Илон Маск ва ё нао бисёри ва ё дар оилаи камбағал таваллуд шудаган. Баъд ба кадом пулло резаган. Гуфти хитон варҷ нест вай дар киҷо таваллуд мешавад чӣ таваллуд мешавад. Баъд як картинка ама дида будам ки мегӯяд шояд аз ҳамон риштае ки то омадагиа шояд риштаи камбағалият ту биканида. И ҳамаш дар дастаи мега. Турам бародар метавонид любой риштаро биканӣ. Камбағалӣ як ба фикр мекунам як беморӣ аст ки лечение шуда метавонад. И бемориам аст ростига. Бале дуруст мегӯяд. И бемориам аст. Бемории давоёбанда аст. Давоёбанда конечно. Давош ба фикр мекунам ҳамун рецептша меки бихе кор кун. ҳаракат кунем. Цел моне мақсад. Айн дорои релиф зурой. Як хариши ки ӯ давраи релифон састав мепурсад. Кариши бачаҷоно гап нест фанои худо ҳаматонда яъне навигарии тарафи мо ҷдат кунем. Касе ки моро тамошо кард ин қадар мумкин ягон 10% зиёда монҷи то иченша. Яъне ҳазор раҳмат касое ки моро бовар карданд. Кардом метавонед ҷаш тамошо кард дар Канада нест ки ман ҷаша фаҳмидам инами гапи охиронгии ленда буга я лайк мемонем мош мо сирхар мешад. Шумо соҳиби 20 сол медед дар телеграм нест. Карочи обод бошем бачаҳакон навигария ҷдат кунем бениҳоят хуб мешад дар канали Ланма Сертиҷи Талер Якбарзода подписатсия кунед. Бисёртар Зинда бошем бародар. дар канали Лен мебояд. Не трекои Короче гӯш кунед. Якҷоя трекои. И гапа бо давал да мегуфтам гӯш мекардан. Иҷа ман хеле хидм тоқа шудагим ку ман фақат трек мекунам мисол трекои хидм тоқае ку. Канали хидм хеле пари трек мешавад. Ба минус шакл мегирӣ. Минус ша мехарам. Сумай гидӣ. Респект мужик. Ай чи, ай ту фри ай ку. Фри на истаги аввалаш. Шарифат трекни намёк мечи. немекунем чида не. О, Шариф бо трекои савоместимон мехарам. Шариф кафа мекунад. Хай. Зинда бошем бародаро, обод бошем, гап нест.